боз ҳам ассалому алайкум дӯстони азиз, идома медиҳем ба ҳал кардани масъалаҳо аз математика ва дар ин навор мисоли 2.55-ро мебинем. 2.055-ро мебинем. шарти онро ман аллакай дар инҷо гузоштам. ва бинед ки мо дорем решаи кубии x ҷамъи y ва боз решаи кубии x тарҳи y. Ягона аъзое ки дар инҷо чун ба инҳо монанд нест, ин 2 аст ки ҳозир инро мебинем. ва биёед ишора мекунем ана ҳамин решаи кубии x ҷамъи y-ро бо ягон k ё ки бо ягон n ва решаи кубии x тарҳи y-ро бошад ишора мекунем бо ягон m. решаи кубии x ҷамъи y-ро ишора кардем бо n ва решаи кубии x ҷамъи x тарҳи y-ро бошад бо m. пас ин ифодаро аз нав менависем. мо дорем n тақсими m ҷамъи m тақсими n тарҳи 2 боз тақсими 1 тақсими m тарҳи 1 тақсими n. биёед акнун содда мекунем қавси якумро. ва қавси якумро чӣ тавр содда мекунем? махраҷи умумӣ медиҳем ва махраҷи умумӣ албатта ки дар ин ҷо мешавад n зарби m. ба ин мерасад n, ба ин мерасад m, ба ин мерасад n mn, яъне ҳар дуяш мерасад, чунки махраҷи вай як аст. пас менависем n квадрат ҷамъи m квадрат тарҳи 2mn. ин чизе нест ҷуз квадрати фарқ. тақсими махраҷи умумии мо ин mn аст. инро менависем n тарҳи m дар квадрат тақсими mn. инчунин инро дигар намуд ҳам навиштан мумкин аст. агар зарурат пайдо кард, агар зарурат шавад, инро m тарҳи n дар квадрат тақсими mn низ навистан мумкин аст. чунки вақте ки дар ин ҷо биёед ман менависам, чунки агар дохили қавс манфӣ ҳам шавад, квадрати он мешавад квадрати модули он. барои ҳамин агар мо 2 тарҳи 4 дар квадрат дошта бошем, ин баробар аст ба 4 тарҳи 2 дар квадрат. яъне ки агар ин ададҳо калони 0 бошанд, ин ададҳо m ва n калони 0 бошанд, мусбат бошанд, пас мо n тарҳи m-ро n тарҳи m дар квадратро m тарҳи n дар квадрат ҳам навишта метавонем. аммо ҳозир мо инро ҳосил кардем. ва акнун қавси дуюмро мебинем. қавси дуюми мо ин 1 тақсими m тарҳи 1 тақсими n аст. ва инро биёед боз мисли қавси якум махраҷи умумӣ медиҳем. ин мешавад, ба ин мерасад n, ба ин мерасад m ва ин мешавад n квадрат тарҳи m квадрат тақсими mn. квадрат мегӯям, не квадрат надорем дар инҷо, яъне n тарҳи m тақсими mn. ва акнун мебинем ки дар инҷо дар боло мо дорем қавси якум тақсими қавси дуюм. пас биёед онҳоро тақсим мекунем. биёед дар ҳамин саҳифа тақсим мекунем ва мебинем қавси якуми мо баромад инҷост. қавси якуми мо инҷо n тарҳи m дар квадрат аст. менависем қавси якум n тарҳи m дар квадрат тақсими mn. бинед ман дар инҷо дарҳол тақсиме ки дар инҷо ҳаст, ман онро зарб менависаму ин қавси дуюмро баръакс менависам, яъне менависам mn тақсими n тарҳи m. ва чӣ тавре ки дида истодаед, инҳо ихтисор мешаванд. пас мемонад, инҳо ҳам ихтисор мешаванд, мемонад n тарҳи m холӣ. танҳо n тарҳи m мемонад ки мо n ва m ро дар ин боло ворид кардем. n-и мо ин решаи кубии x ҷамъи y, m-и мо решаи кубии x тарҳи y. пас решаи кубии x ҷамъи y тарҳи
ریشه کوبی x طرح y که این است جوابی این مسئله 2.055 جوابش میشود انا همین ریشه کوبی x جمع y طرح ریشه کوبی x طرح y. این بود مثال 2.055 از اسکنوی.